ҳамин рӯзи дароз имо кати ҳамсоя чӣ хел, бачам чӣ хел, отам чӣ хел, ҷиян чӣ хел, дар метро, дар автобусу дигар вақ и як бемаданиятия, и як узри зиёд. Охи и чӣ дар кораи ҳами кору? Хона рав чанқа гап мезанӣ, гап зад. Даже дар ҳаму хона ҳам пас гап задан дар кораи. Дигар ҳолат ҳам бисёр меорам, ана шахсиятое ки бо фарзандотон зиндагӣ мекунен, баъд соат 10-11 шавай кӯдако тап медаванд, чандбора участкови фариёд мекунанд. Ин ҳамин ҳолатҳо. ҳамон участкове ки ман катишон суҳбат кардам, ҳамон шахсоне ки дар группҳо ҳастанд, ман суҳбат кардам, гуфтанд ки аз сабабе ки кӯдако медаванд, аз сабабе ки дар детский площадка чанд зана кати як 10-20 кӯдак сабират мешаванд, аз сабабе ки бародаро медаванд подъезда соатҳои ана 12-1 хона меоянд, шаҳрвандои урус барвақт хо мераванд, соатҳои 8 хо мераванд ваю. ин мо тоҷико то соатҳои 2 bedorем. Охай хонат 4-5 этаждай лифт надорӣ, спокойно биро, фаҳмидем спортсмени. Зури табра назар нишон те уҷада надавен шумо. Конечно ба чашми дидан намекунам. Мо имрӯз ҳамун вақту соат омадагие ки якдигара ҳурмат кунем, якдигара дӯст дорем, обрӯи миллати тоҷика бардорем. Мегем мора чашми дидан надора, ин чиз невозможно. Невозможно чиз нест, чизи намешиданӣ нест. Дар намешиданӣ чиз камтар вақт бисёртар дар кораи. Ай имрӯз эътиборан агар ҳар яке мо сар кунем, як муомилаи хуб кунем, мисол провокатсия ва ёда нарем, ҳужех мебинӣ ки як моҳ пас хеле результат мешавад.